то имрӯз дар донишкадаи иқтисод ва савдои донишгоҳи давлатии тиҷорати тоҷикистон ба бемории коронавирус ягон нафар аз устодон гирифтор нашуданд, гуфт зимни нишасти хабари директори муассисаи таълимӣ Олими Рауф Латифзода. дар ҳоли гирифтор шудани устодон ё донишҷӯён оё донишгоҳ имкон дорад ки ба онҳо маблағашонро пардохт кунад ёки доруборӣ бошад? дар мавриди яъне ки як ҳодиса агар ё ё кас агар беморӣ гирифтор шавад, донишгоҳ метавонад пурра бо қавли шӯёри олимони худ як масъалаи муайян омада ҳам доруборӣ, на танҳо доруборӣ, умуман тамоми кӯмакҳое ки аз тарафи донишгоҳ карда мешавад, бояд ҳама ҷониба яктарафа бояд истифода шуд. баҳри пешгирии бемории коронавирус донишкада маводҳои аввалин дараҷаи безараргардонеро харидорӣ ва захира намудааст. бояд қайд кард ки тибқи қарори шӯрои олимон аз 13 майи соли равон ҷиҳати дастгирӣ намудани марказу муассисаҳои тандурустӣ ва аҳолӣ ихтиёран аз ҳисоби музди меҳнати якрӯзаи ҳайати профессорону омӯзгорон ва кормандон ба марказу муассисаҳои тандурустӣ кӯмаки моддӣ ва молиявӣ расонида ба сурати ҳисоби махсуси бонкӣ маблағ гузаронида шуд. яке аз омилҳои дар донишкада пайдо нашудани вирус COVID-19-ро Рауф Латифзода чунин иброз намуд. мо вақташ ба ҳамун нав саршнозигишанда 440 метр дока яъне ки марди хариди истода 3330 дона маска яъне ки дӯхта ва нехел манам то ҳозир манда ҳаст. ҳамина дӯхта ҳама муаллимо ҳама донишҷӯёро тақсим дода будем ва гуфтем ки ҳамина беҳамӣ кор менабитон ин аллакай аввали гапҳо буд, вале унҷо мо айбон ҷо хеле дастур гирифтагӣ набудем, мо аллакай сохта тайёр карда ҳам муаллимо ҳам донишҷӯро дода. акун ин бахши ка ман гуфтам ки ки вақти мо бошад мо ба ягон хел ҳолати гирифтори коронавирус нест. соли равон бо воситаи маркази миллии тести 937 нафар дар тақсимоти аввал ба донишкадаи иқтисод ва савдои донишгоҳи давлатии тиҷорати Тоҷикистон роҳ ёфтанд. теъдоди интихобкунандагони донишкада дар соли равон бо воситаи маркази миллии тести 10,000 нафарро ташкил намудааст. нисбат ба соли гузашта интихоби довталабон ба донишкада дар шӯъбаи рӯзона зиёдтар арзёбе гардид, аммо дар шӯъбаи ғоибона бошад баръакс теъдоди интихобкунандагон ё довталабон нигаронкунанда баён шуд. نسبت به سال گذشته این سال زیادتر است. سال گذشته 100 نفر جا خالی ماندگی بود از دوره یکم. این سال همگی 13 جای خالی مانده است. بس این معنی دارد که 98% اجرا شده است. این من در نظر دارم شعبه روزانه، شعبه فضلوی کمتر نسبت به سال گذشته کمتر است. ممکن که این شاید تاثیری همون در خارج موندن بسیار کارمندا باشد، برای که شعبه فضلوی بیشتر هر کسانی که هر جا کار میکنن یا مهاجری میرن دیگر تحصیل میکنن غایبانه روزانه بخیر شاید همون باشد. ما انتظار هستیم که دوره دوم هم 100% میشه. донишкада имкон дорад дар ҳолати авҷ гирифтани бемории коронавирус дарсҳоро дар 4 баст гузаронад. ҳамчунин соати дарсӣ то ба 25 дақиқа поён хоҳад рафт. мавриди зикр аст ки донишкадаи иқтисод ва савдои донишгоҳи давлатии тиҷорати Тоҷикистонро соли равон 635 нафар хатм намуданд ки аз онҳо 585 нафар дар шӯъбаи рӯзона ва ғоибона сазовори дипломи бакалавр, аз ҷумла 13 нафар дипломи аълоро соҳиб шуданд. дар шӯъбаи магистратура 22 нафар, аз ҷумла 2 нафар сазовори дипломи аъло ва 22 нафар ба гирифтани дипломи мутахассис мушарраф гардиданд. дар мавриди таҳсили донишҷӯёни донишкада дар макотиби олии кишварҳои хориҷа ва дигар паҳлӯҳои нишасти хабарӣ дар гузоришҳои минбаъда иттилоъ хоҳем дод. гузориши Саид Мухтори Саиданвар, Насимҷон Раҳимов барои барномаи иттилоъотӣ Хабар.